ба кадом хотир мехоҳем ки мошина ба фурӯш бигзорем? ба хотири оне ки хай мақсад мо дар маъракаи пеш аз интихоботи худ гаровпулӣ супоридем ва беғарз аз оне ки гаровпулӣ дар маъракаи пеш аз интихоботи худ варақҳои таблиғотӣ ки нашр кардем, ба ин хотир мо камтар маблағгузориам кардем аз дӯстон, рафиқон, аз бародаронам. Махсусан бародарам ба ман дар гаровпулӣ 1000 сомон ёрӣ дод, на ин ки қарз, просто ёрӣ дод ки ман ҳамон пула гирифта як фахр шавам ба онҳо. Ба ҳамин сабаб ҳамин мошина мо бо бародарам якҷоя ҷамъ карда гирифтем ва мехоҳам ки фурӯшаму мақсад ҳамин ёрои бародарое ки ман ба ёрдам кардам, ҳамин пулоро сарф кардам. Ба ҳамин мақсад. Дар маъракаи пеш аз интихоботӣ ман дар тарғиботаш хело маблағгузориҳои зиёде ҳам дар кор мешаванд. Ба ин хотир ман мехоҳам ки ҳамин маъракаи ман пеш аз интихоботиам бо чӣ гӯям як навъи идеологияи навоварӣ бар ин раваду чтоб қафо намонам қафо намонда ба пеш ҳаракат кунем. ба кадом хотир мехоҳем ки депутат шем? ба хотири оне ки дар ҷамъият як навъоварӣ биёрем, ба хотири оне ки чӣ хеле гӯям як сатҳи камбизоатиро бартараф намуда, ба хотири оне ки як роҳҳои алтернативиро ёфта мардуми камбизоатро камтар дастгирӣ кунем. Ба хотири он ҳамин корҳоро ба кадом роҳҳо шумо мехоҳед амалӣ кунед? ҳама ин корҳоро бо роҳҳои қонунгузорӣ, дар ҳамкорӣ зич бо ҳокимиятҳои маҳаллӣ, дар ҳамкорӣ зич бо соҳибкорон, албатта бе соҳибкорон кор пеш намеравад. На аз ҳисоби бюҷети давлат, аз ҳисоби шахсҳои бошарафу миллатдӯсту шахсҳои ватандӯсти ҷомеаи имрӯзаи мо. чӣ кор мекунед вақте агар депутат шудед, вакил шудед? Дар ҳолате ки ман депутат шудам ва ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олӣ роҳ дода шудам, дар ҳолати пирӯзиам ман мехоҳам ки аввалин дар соҳаи худам тиб ба табақаҳои аҳолии камбизоат масъалаи дорувориро гузораму қонунгузорие бошад ки доруворӣ ба аҳолии камбизоат ройгон шавад. На аз ҳисоби бюҷети давлат, балки аз ҳисоби ёрии соҳибкорон дар мақсади чорабиниҳои хайриявӣ ва аз тарафи он боз чӣ хеле гӯям ба шумо ки мақсад ҳамин соҳибкорон катида. Ба хотири оне ки бобои ман арбоби давлатӣ аст, сиёсатнигори даври забони шӯравӣ аст. Ҳамон бобои ман Нусратулло Махсум мебошад. Дар 200-сомона қайд шудааст, қаҳрамони миллати бо шукргузорӣ ки муҳтарам президенти мо ҷаноби олӣ бобои ман ба қаҳрамони миллата 27 июли соли 2006 қаҳрамони миллат дод. Он кас бобои ман аст, бобокалонам аст. Аз ҳаёту фаъолияти кори ӯ хондам, бисёр завқманд шудам ва хостам ки кори он касро давом диҳам. дар сурати ғолиб нашидан шумо роҳ афтода намешед? аввал ин ман гуфтанӣ ҳастам ки ман ба худ бовар дорам ва бовари комил дорам ки мегузараму, лекин дар ҳолате ки агар пирӯзам нашавам, ман роҳ афтода намешаваму бар ватани худам, бар миллати худам, дар соҳаи худам роҳҳои алтернативиро ёфта ҷустуҷӯ карда бар ватани худам мисли ҷавони ватандӯст хизмат мекунам содиқона.